салому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. ҳамватанони азиз, нав як бародари азизамо занг задан, гуфтанд дар шаҳри Екатеринбург то рӯзи ҷумъая роҳ ба буромада истодаанд ба Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд, Истарафшан, Зафаробод, инчунин ноҳияи айни 67 D8 аз боло Диҷику, Мастчоҳу, ҳама ҷо мақсад иншоаллоҳ борро мебаранд аз шаҳри Екатеринбург гирифта ба Тоҷикистон. дӯстои азиз, нархи борра номерои акои Исроила мемонам. аз номи канали мо гап мезанед, иншоаллоҳ барои шумо скидка карда мешавад. гуфтам ин билетҳои арзон иншоаллоҳ аз ҷониби Россия ба Тоҷикистон, инчунин аз Тоҷикистон ба Россия, инчунин ба даруни шаҳрҳои Россия мақсад авиакасса кор карда истодааст. номерои мемонем WhatsApp нависед, дӯстои азиз, 24 соат номеро кор карда истодааст. WhatsApp инчунин телефон кунед, занги шуморо интизор ҳастем. барои бор ака Исроила занг мезанед, барои билет бошад номерои худам мемонам, занг занед. дӯстои азиз, боқи дар амони Аллоҳ бошед. ассалому алайкум.